баъди боронҳои пуршиддати охири ҳафтаи гузашта мо аз корбарони озодӣ видео наворҳои зиёдеро дарёфт кардем ки таҳшати омадани селро ба намоиш мегузорад. Навореро ки ҳоло мебинед рӯзи 5 апрел дар деҳоти Саричашмаи ноҳияи Шамсдини Шоҳин сабт шудааст. ин офати табиӣ сокинонро ба даҳшат оварда. Дар навор ҳатто садои гирьяи баланди зане ҳам шунида мешавад ки мегӯяд сел моро мебарад. ба гуфтаи корбароне ки видеоро ба мо фиристоданд, сел заминҳои мардумро шуста бурд. дар навори баъдӣ ки аз минтақаи дигари Тоҷикистон ба дасти озодӣ видео расид, аллакай бартараф кардани паёмади боришоти шадид мушоҳида мешавад. селе ки субҳи 6 апрел омадааст ба манзили сокинони деҳаи обшорони Ҳисор хисороти ҷиддӣ расонд. мардуми деҳот маҷбур шуданд ки барои тоза кардани манзили пур аз лои худашон даст ба кор шаванд. мусоҳибони радиои озодӣ мегӯянд, ин хона бо вуҷуди он ки барои зистан хатарнок аст, аммо маскунони он дигар ҷое барои рафтан надоранд. зимнан кумитаи ҳолатҳои фавқулода сокинонро аз хатарҳои эҳтимолии боришоти нимаи дуюми моҳи апрел ҳушдор медиҳад.